ассалому алайкум хонандагони гиромӣ. Дарси имрӯзаи мо аз фанни алгебра барои хонандагони синфи нуҳум мебошад. мавзӯи дарси имрӯзаи мо ин табдилдиҳӣ ифодаҳои дараҷаи нишондиҳандаи касрӣ доранд. дар давоми ин дарс шумо бо усулҳои табдилдиҳии дараҷаи нишондиҳандаи касрӣ шинос мешавед ва формулаҳои асосие ки барои ҳал кардани мисолҳо лозим мешаванд аз худ мекунед. биёед хусусиятҳои дараҷаи адади нишондиҳандааш бутунро ба хотир биёрем. албатта шумо бо ин формулаҳо аллакай шинос ҳастед. барои ҳалли ифодаҳое ки дараҷаи нишондиҳандаи касрӣ доранд, формулаҳои зарби мухтасар бениҳоят муҳим мебошанд. оё мехоҳед дониши худро санҷед? дар асоси формулаи фарқи квадратҳо, намунаҳои зеринро ба зарбкунандаҳо ҷудо намоед. x квадрат тарҳи 9 квадрат баробар аст ба ҳосили зарби x тарҳи 9 ва x ҷамъи 9. оё намунаи дуюмро низ ба зарбкунандаҳо ҷудо карда метавонед? дар ин мисол бошад, мо x-ро дар шакли реша аз x дар квадрат менависем. чунки агар решаи квадратиро бо дараҷаи x ихтисор кунем, боз x ҳосил мешавад. 9ро бошад дар шакли 3 квадрат менависем. ин мисолро бо формула монанд кардем. акнун бошад аз формула истифода карда онро дар шакли ҳосили зарби решаи x тарҳи 3 ва решаи x ҷамъи 3 менависем. аз хусусиятҳои дараҷаҳо истифода бурда a дар дараҷаи m тақсими n-ро таҳлил мекунем. мувофиқи хусусиятҳои дараҷаҳо, решаи дараҷааш n аз a дар дараҷаи m ҳосил мешавад. ба мисоли навбатӣ назар мекунем. 8 дар дараҷаи 1 тақсими 3. аз рӯи хусусиятҳои дараҷаҳо он ба решаи кубӣ аз 8 баробар мебошад. 8ро дар шакли 2 куб менависем. решаи кубӣ бо нишондиҳандаи дараҷаи 2 ихтисор мешаванд ва ҷавоби ин мисол 2 мебошад. реша аз x тарҳи 25. шумо медонед ки агар дараҷаи реша навишта нашуда бошад, пас он решаи квадратӣ аст. аз формулаи зикршуда истифода карда, решаи x-ро дар шакли решаи касрӣ менависем. x дар дараҷаи 1 тақсими 2 тарҳи 25 ҳосил шуд. x-ро дар дараҷаи 1 тақсими 4 дар квадрат ва 25-ро бошад дар шакли 5 квадрат менависем. аз формулаҳои зарби мухтасар истифода карда, ифодаро ҳамчун ҳосили зарби x дар дараҷаи 1 тақсими 4 тарҳи 5 ва x дар дараҷаи 1 тақсими 4 ҷамъи 5 менависем. ҳисоб кунед. дар ин мисол махраҷи касрро бетағйир навишта, сурати онро каме содда мекунем. яъне 8ро ҳамчун 2 куб ва 9ро бошад ҳамчун 3 квадрат менависем. аз хусусияти дараҷаҳои ададҳои бутун истифода карда, ададҳое ки асосҳои якхела доранд менависем ва нишондиҳандаҳояшонро бошад мувофиқан тарҳ мекунем. 2 зарби 3 дар дараҷаи минус 1 ҳосил шуд. хусусияти дараҷаҳои ададҳои бутунро ки шумо формулаашро бо ранги сурх мебинед, як маротибаи дигар истифода карда, онро дар шакли 2 тақсими 3 менависем. ҳамин тавр ҷавоби ин мисол 2 тақсими 3 мебошад.
ифодаро сода кунед ва ҳангоми x ба 1296 баробар будан қимати ифодаро ёбед. биёед ин ифодаро каме сода кунем. дар сурати каср x дар дараҷаи 3 тақсими 4ро дар шакли чунин менависем, яъне x дар дараҷаи 1 ҷамъи 2 тақсими 4. аз рӯи хосиятҳои касрҳо нишондиҳандаро дар шакли 2 касри алоҳида менависем. хосиятҳои дараҷаҳои ададҳои бутунро ба хотир оварда x дар дараҷаи 1 тақсими 4 зарби x дар дараҷаи 2 тақсими 4 менависем. 2 ва 4 ихтисор мешаванд ва x дар дараҷаи 1 тақсими 4 зарби x дар дараҷаи 1 тақсими 2 ҳосил мешавад. ба махраҷи каср мегузарем. x дар дараҷаи 1 тақсими 2ро дар шакли x дар дараҷаи 2 тақсими 4 менависем ва адади 2ро бошад дар шакли 1 ҷамъи 1 навишта нишондиҳандаро дар шакли 2 касри алоҳида менависем. аз хосиятҳои дараҷаҳои ададҳои бутун як маротибаи дигар истифода карда x дар дараҷаи 1 тақсими 4 зарби x дар дараҷаи 1 тақсими 4ро ҳосил мекунем. ифодаи мо чунин шаклро пайдо кард. ҳам дар сурат ва ҳам дар махраҷи каср зарбшавандаи умумии x дар дараҷаи 1 тақсими 4ро аз қавс мебарорем. онҳо бо ҳам ихтисор мешаванд. дар сурат ифодаи x дар дараҷаи 1 тақсими 2 тарҳи 25 ва дар махраҷ бошад x дар дараҷаи 1 тақсими 4 ҷамъи 5ро ҳосил мекунем. биёед x дар дараҷаи 1 тақсими 2ро бо намуди x дар дараҷаи 2 тақсими 4 оварда ифодаро аз рӯи формулаи фарқи квадратҳо ба зарбкунандаҳо ҷудо кунем. махраҷро бетағйир навишта аъзоҳои якхеларо ихтисор мекунем. дар натиҷа x дар дараҷаи 1 тақсими 4 тарҳи 5 ҳосил мешавад. қимати x-ро гузошта 1296 дар дараҷаи 1 тақсими 4 тарҳи 5-ро ҳосил мекунем. дар ин ҷо 1296-ро ҳамчун 6 дар дараҷаи 4 менависем ва дараҷаҳо бо ҳам ихтисор мешаванд. 6 тарҳи 5 ҳосил мешавад. ҷавоби ин мисол ба 1 баробар аст. мисоли дигареро дида мебароем. шояд ин мисол дар назари шумо каме мураккаб менамояд. аммо пас аз лаҳзаи кӯтоҳе шумо ҳал кардани онро аз худ мекунед. дар ин ҷо махраҷи касрро бетағйир менависем. сурати касри якумро дар асоси яке аз хосиятҳои ададҳои бутун ба чунин шакл меорем. сурати касри дуюмро дар шакли фарқи квадратҳо менависем. махраҷро бе ягон тағйирот менависем. аз формулаи зарби мухтасар, яъне аниқтараш аз формулаи фарқи кубҳо истифода карда ифодаи зеринро ҳосил мекунем. дар сурати касри дуюм бошад аз фарқи квадратҳо истифода намуда зарбкунандаҳои зеринро ҳосил мекунем. аъзоҳои якхела ихтисор мешаванд ва чунин ифода ҳосил мешавад. хонандагони гиромӣ, агар ададеро зарби худи ҳамон адад кардан лозим бошад, пас ин ададро дар квадрат менависем. дар ифодаи мо низ аъзоҳои дохили қавс ки пурра якхела ҳастанд дар квадрат менависем. акнун аз формула истифода карда аъзоҳои дохили қавсро аз қавс озод мекунем. мебинем ки аъзоҳои якхелае ки аломатҳои гуногун доранд бо ҳам ислоҳ мешаванд ва ниҳоят ҷавоби ин мисол ба a ҷамъи b баробар мебошад. барои хубтар фаҳмидани ин мавзӯъ метавонед аз китоби алгебра барои хонандагони синфи нуҳум истифода кунед. чуноне ки дар ин дарс дидед, барои ҳал кардани ифодаҳое ки дараҷаи нишондиҳандаи касрӣ доранд, донистани хосияти дараҷаҳо ва амалҳо бо касрҳо бениҳоят муҳим мебошанд.
дар ҳамин лаҳза бошад, дарси мо бо ҳамроҳи шумо ба охир мерасад. хайр, то дарсҳои оянда.